ассалому алайкум тамошобинони азиз, барномаи иттилоти ахбора аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Оисаи Абдуҷамил. истиқлоли давлатӣ гаронарзиштарин неъмат, ифтихору номуси ватандорӣ ва нишони возеҳи ҳувияту худшиносии миллист. Дар шароити кунунӣ муҳимияти ин ганҷинаи муқаддас бештар гардида, ҳифзи он дар раванди пурпечутоби ҷаҳонишавӣ аҳамияти хосро касб кардааст. Беш аз 10 сола мешавад ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар роҳи бунёди ҷомеаи демокративу ҳуқуқбунёд гомҳои устувор мегузорад ва халқи тоҷик дар партави сиёсати пешгирифтаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба дастоварду музаффариятҳои беназир ноил мегардад. гузориши аҳлидини Нурулло. 33 соли оромию субот ва рушду тараққиёт дар ҷумҳурии Тоҷикистон, 33 соли соҳиби истиқлолӣ, замони босозӣ, вусъати корҳои ободонӣ ва мукаммалсозии соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ. ҷумҳурии Тоҷикистон тавонист дар зарфи 33 соли соҳиби истиқлолӣ бо ташаббусҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба пешравиҳои назаррас ноил гардид. марҳила ба марҳила татбиқ шудани 4 ҳадафи стратегӣ, расидан ба истиқлолияти энергетикӣ, баромадан аз бумбасти коммуникатсионӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ ва санъаткунонӣ бо суръати мамлакат дар таъмини рушди устувори соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ ва муҳайё гардани шароити шоистаи зиндагӣ дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат замина гузошт. барои ноил гардидан ба ҳадафҳои стратегӣ, таъсиси коргоҳу корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ ва тавлиди маҳсулоти сифатноки рақобатпазир дар бозор, бунёди роҳҳои автомобилгард ва сохтмони иншооти гуногуни энергетикӣ асос гузошт. дар ин раванд ҳазорҳо ҷойи нави корӣ таъсис ёфт ва ҳазорҳо нафар соҳиби ҷойи кор гардиданд ки сатҳи зиндагиашон ба маротиб боло рафт. таҳризӣ ва амалӣ намудани нақша чорабиниҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашнҳои умумимиллӣ, аз ҷумла истиқлолияти давлатӣ дар шаҳри Душанбе, вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо омили дигари рушду пешрафти ҷумҳурӣ мебошад. дар ин доира дар тамоми гӯшаву канори мамлакат иншооти истеҳсолӣ, истиқоматӣ ва маъмурию хизматрасонӣ бунёд карда шуд ва ҳамзамон роҳҳои дорои аҳамияти маҳаллӣ, минтақавӣ ва байналмилалӣ аз таъмир бароварда шуданд. кӯчаву маҳал ба талаботи замони муосир мутобиқ гардиданд. сарҷамъии мардум ва дарки сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати мамлакат аз ҷониби тамоми қишри ҷомеа дар расидан ба ҳадафҳо асос гузошт. мардуми шарифи Тоҷикистон ҳамаи пешрафт ва беҳтар шудани сатҳи зиндагиро самараи истиқлоли давлатӣ ва азму иродаи қавии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маънидод мекунанд. ҳамаи имкониятҳое ки имрӯз дар кишвар муҳайё гардидааст, ин бо шарофати истиқлол аст. мардуми озод, мардуми обод, мардуме ки дар ватани худаш озодона нафас мекашад, мардуме ки дар тамоми ҷабҳаҳои зиндагӣ озодона заҳмат мекашад ва барои таълиму тарбия пеш аз ҳама заҳмати худро мекашанд ва барои рушди ҷомеа, барои ба ҷаҳониён муаррифӣ кардани Тоҷикистони азиз, имрӯз ҳама дар якҷоя даст ба дасти ҳамдигар гирифта барои ба ҷаҳониён муаррифӣ кардани Тоҷикистони соҳиби истиқлол кӯшиш ба харҷ дода истодем. пеш аз ҳама ободу зебо гардидани шаҳрҳо, ба миён омадани шаҳрҳои нав, ободии роҳҳо, ободии маҳаллаҳо, деҳаҳо, ноҳияҳо, зиёд гардидани теъдоди меҳмонон, туристҳо, сайёҳон аз хориҷи кишвар ба Тоҷикистон ва боздиди онҳо аз минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон. ин худаш гувоҳи он аст ки истиқлолият ба мо меваҳои шаҳдбору умедбахши худро дод. дар замони соҳиби истиқлолӣ давлату миллати тоҷик ба дастовардҳои бузургу беназир дар соҳаи сиёсӣ, иқтисодию иҷтимоӣ, саноату кишоварзӣ, илму фарҳанг ва тандурустӣ ва дигар самтҳои муҳим ноил шуд. дар ин давра эҳсоси ватандӯстӣ ва ифтихори миллии шаҳрвандон боло рафт. ин арзишҳо халқи моро ба ягонагию ҳамсириштӣ, ба ваҳдати миллӣ ва созандагиҳои бузург роҳнамун сохт. маҳз ҳамин эҳсосот аст ки сокинонро ба шинохти ҳувият ва таърихи худ, ба худшиносии миллӣ меорад ва миллатро ба пеш ба фатҳи қуллаҳои нав ба нав ҳидоят месозад. маҳз бо талошу корнамоиҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон халқи тоҷик сарҷаму муттаҳид гашта ба корҳои созандагӣ пардохт.
акнун ҳар соли истиқлолияти тоҷикистон пур аз дастоварду пирӯзиҳо гардид. сокинони тоҷикистон дастоварди таърихӣ истиқлоли давлатро пос дошта ба истиқболи солгарди он ҳадафҳои бузургро ки дар ташаккули давлату миллат нақши муҳим доранд амалӣ мегардонанд. бо суръати баланд идома ёфтани раванди корҳои ободонию созандагӣ дар мамлакат, муҳайё гардидани инфраструктураи зарурӣ аз қабили роҳу пулҳо, чароғакунии кӯчаву маҳаллаҳо, бунёди биноҳои замонавию маъмурӣ, фарҳангӣ ва истиқоматӣ замина гузошта шароити хуби зисти зиндагонии сокинонро таъмин намудааст. имрӯз мардуми шарифи кишвар хуб дарк карданд ки ҳамаи пешравиҳои тоҷикистони азиз пеш аз ҳама баракати истиқлолу озодӣ, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ, яъне иттиҳоду сарҷамъии халқи тоҷик ба даст омаданд. боиси ифтихор ва сарфарозист ки дар даврони соҳибихтиёрӣ ҳисси миллию ватандӯстии мардуми тоҷик, махсусан насли ҷавон баланд шуда, ин омил хурду бузурги тоҷикистонро ба ҳифзи истиқлолият ва дастовардҳои он нерӯи тоза бахшид. Аҳлиддин Нурулло, Сангимуроди Иброҳим, Фатҳулло Мирзозода, Ахбор. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бунёду аз навсозии бештар аз 1362 иншоот ба нақша гирифта шуда, то имрӯз 870 тои он мавриди истифода қарор гирифтааст. гузориши Моҳираи Тоҳир. вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бо таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар марҳилаи нави рушд қарор дошта, дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар ба ифтихори сазовор пешвоз гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои созандагиву бунёдкорӣ вусъати тоза касб намуда, сохтмони иншооти таъиноти иқтисодиву иҷтимоӣ идома дорад. дар асоси нақша сохтмони зиёда аз 1362 иншооти таъиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, 870 банди нақша иҷро гардида ки маблағи умумии зиёда аз 1.3 миллиард сомониро дар бар мегирад. дар доираи сафари кории пешвои муаззами миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ки моҳи октябр ба вуқӯъ пайваст зиёда аз 70 иншооти таъиноти иқтисодиву иҷтимоӣ дошта ба истифода дода шуданд ки ба рушди иқтисодии вилоят бозам заминаи хуб гузошта истоданд. дар давоми беш аз 33 соли соҳибистиқлолии мамлакат дар тамоми қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободониву созандагӣ вусъати тозаро касб намуда, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон низ аз ин шумор дар канор нест. бо қомат афрохтани чандин иншоотҳои муосир симои маркази вилоят шаҳри Хоруғ бозам назарабо гардонда истодааст. имрӯзҳо дар 312 иншоот бо маблағи харҷномавӣ зиёда аз 3 миллиард сомонӣ корҳои сохтмонӣ вусъати тоза доранд. вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар марҳилаи нави рушд ба сифати як минтақаи ободу зебо ва дорои тамоми имкониятҳо барои фаъолияти соҳаҳои муҳими хоҷагии халқ табдил ёфт. бо қомат афрохтани биноҳои баландошона ва вусъат ёфтани корҳои ободониву созандагӣ, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар оянда ба дарвозаи тиллоии Тоҷикистон мубаддал хоҳад гашт. бо ҳидоятҳои неки роҳбарияти олии мамлакат маркази вилоят шаҳри Хоруғ ба марҳилаи нави рушд қадам гузошта, дар ин гӯшаи зебои кишвар имрӯзҳо бо сохтмони беш аз 154 иншоот идома дошта, мардуми ин диёр бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу субот ва ваҳдату ягонагӣ умри осудаву зиндагии шойстаро ба сар бурда истоданд. танҳо дар 2 соли охир аз 1362 иншооти ба нақша гирифта шуда, зиёда аз 800 иншоот бо маблағи умумии зиёда 1.2 миллиард сомонӣ мавриди истифодабарӣ қарор дода шуда, айни замон бошад дар зиёда аз 300 иншооти соҳаи таъиноташон гуногун сохтмон бо маром идома дорад. айни замон бошад ба сардии боду ҳаво нигоҳ накарда дар маркази маъмурии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хоруғ сохтмон дар иншоотҳои соҳаи таъиноташон гуногун бо маром идома дорад. дар заминаи амалӣ намудани дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти олии мамлакат дар қаламрави вилоят дар баробари бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ бунёди беш аз 1500 иншоот бо арзиши харҷномавии зиёда аз 1 миллиард сомонӣ ба нақша гирифта шудааст. аз ҷумла дар шаҳри Хоруғ бунёди беш аз 301 иншоот, ноҳияи Дарвоз 121 иншоот ба маблағи 2 миллиарду 330 миллион сомонӣ, Ванҷ 122 иншоот ба маблағи зиёда аз 1 миллиард сомонӣ, Рӯшон
Бадахшон 165 банд ба маблағи беш аз 120 миллион 980 ҳазор сомонӣ, Шуғнон 226 лоиҳа ба маблағи зиёда аз 796 миллион сомонӣ, Рошқала 206 иншоот ба маблағи 1 миллиард сомонӣ, Ишкошим 110 банд ба маблағи 208 миллион сомонӣ ва нояи Мурғоб 111 иншоот ба маблағи 180 миллион сомонӣ пешбинӣ шудааст, ки василаи хубе барои рушди инфраструктури вилоят ва беҳбуди сатҳу сифати зиндагии мардум нигаронда шудааст. соли оянда тибқи нақшаи таздиқ намудаи мақомоти ҷои мадавти вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон як қатор иншоотҳои соҳаи таъйиноташон гуногун аз қабили сохтмони роҳи мошингарди дарвозаи рӯшон бо масофаи умумии 93 километр ки маблағи умумии он зиёда аз 2 миллиард сомониро ташкил медиҳад ба нақша гирифта шуда. дар радифи ин бунёд намудани роҳи мошингард дар мавзеи сӯчони ноҳияи Шуғнон ва инчунин пули мошингузар аз дарёи Ғун дар маркази шаҳри Хоруғ низ амсоли чунин иншоотҳои муҳташами вилоят ба ҳисоб мераванд. бо таваҷҷӯҳи махсуси сарвари мамлакат ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва эълон гардидани марҳилаи нави рушди ин сарзамини пурасрор дар баробари бунёди инфраструктури наву замонавӣ дар ҳудуди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба таъсиси корхонаҳои нави саноатӣ афзалияти бештар дода шуд. ҳоло дар ҳудуди вилоят таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа ба бунёди коргоҳу корхонаҳо ва рушди сохтмон дода шудааст, зеро соҳаи сохтмон яке аз соҳаҳои калидии иқтисоди мамлакат ва тавлидкунандаи асосии неъматҳои моддӣ ва пешрафти ҳаёти иқтисодӣ ва иҷтимоӣ заминаи устувор мегузорад. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Ахбор. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ имрӯзҳо дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ иншооти таъйиноти гуногун бунёд гардида инфраструктури ноҳия марҳила ба марҳила мукаммал гардонида мешавад. Исмоили Соҳибназариён ва Мусои Нурмуҳаммад гузориш медиҳанд. طبق نقشه چاره‌بینی‌های حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت آبادانی و سازندگی بخشیده به جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی در ناحیه عبدالرحمن جامی از جانب مقامات محلی در همکاری با ساکنان و صاحبکاران اقدام‌های زیادی بنیادکاری راه اندازی کرده شده. مرحله به مرحله اینفراستراکتور کار و خدمترسانی مکمل و به طلبات زمان جوابگو گردانیده می‌شود. موافق با اطلاع مسئولین بخش معماری و شهرسازی تا تجلیل جشن 35 سالگی استقلال دولتی در جماعت‌های شهرک و دهات، تعمیر و ازنوسازی و بنیاد 211 انشاءات گوناگون تعیینات به نقشه گرفته شده تا به امروز زیاده از 120 انشاءات ساخته مورد استفاده و بهره برداری قرار داده شده. در دیگر انشاءات بنیاد شونده کارهای ساختمانی موافق مقصد ادامه دارد. بنا و انشاءات بنیاد شونده اساساً ساحه‌های معارف و تندرستی، صنعت، فرهنگ و ورزش، سودا و خدمترسانی، خانه‌های استقامتی، تعمیر و منفرش‌کنی راه‌های ماشینگرد و چراغان و سفالک‌پوش گردانیدن کوچه و راهروها و دیگر سمت و ساحه‌هایی که برای تامین شرایط خوب کار و زندگی ساکنان مساعدت می‌کند عبارت می‌باشد. بخصوص در روند کارهای آبادانی و سازندگی بهر فراهمسازی شرایط مساعد تعلیم و تربیت نسل نورس، بناهای نوی تعلیمی و در نزد مؤسسه‌های احتیاج داشته صنفخانه‌های علاوگی ساخته مورد بهره برداری قرار داده می‌شوند. طبق اطلاع مسئولین شعبه معارف تنها در سال سپری شونده 2024 در ناحیه صنفخانه‌های علاوگی برای زیاده از 2200 جای نشست در 2 بست بنیاد گردیده. به همین ترتیب ساختمان انشاءات دیگر ساحه معارف ادامه دارد. توجه به ساحه معارف غمخواری با آموزگار به معارف است که روز تا روز روند تعلیم و تربیت در مؤسسه‌های تعلیمی رنگ دیگر گرفته است و با دستگیری به واسطه پیشوای معظم ملت در ناحیه عبدالرحمن جامی یعنی صنفخانه‌های علاوگی، بناهای نوی زمانوی برای خوانندگان و برای تربیت گیرندگان باغچه‌های بچگانه میباشد که این برای بلند برداشتن سویه دانش، ملکه کسبی و حس وطن دوستی و وطن پرستی گردیده ایستاده است. در روند باثبات کارهای سازندگی و بنیادکاری در برابر مبلغ‌های بودجه، برنامه‌های دولتی، لایحه‌های سرمایه‌گذاری، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه، همچنین ساکنان و صاحبکاران محلی نیز هوسمندی زیاد نشان داده برای در سطح بلند تجلیل نمودن جشن 35 سالگی استقلال دولتی وطن حصه ارزنده می‌گذارند.
дар идомаи корҳои сохтмонӣ дар иншооти бунёдшаванда садҳо нафар сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб гардида бо дастрасӣ аз масолаи сохтмонӣ ба сифати корҳо ва тарҳи меъмории биноҳо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. طبق نقشه حکومت جمهوری تاجیکستان و نقشه چهاربینی مقامات اجرایی که دولتی ناحیه عبدالرحمن جامی بخشیده به جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در نزد مؤسسه‌های تعلیمی، سیمخانه‌های علاوگی از حساب شخصان سخاوتمند و کمیته پدر و مادران ساخته به علاقه مورد استفاده قرار داده شده است که این باعث افتخار و سرفرازی تمام ساکنان و آموزگاران میباشد. عین زمان در مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی رقم 15 که 8 سیمخانه زمانوی از حساب سابق ختم کنندگان مؤسسه تعلیمی و در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 26 باشد از حساب صاحبکاران، یعنی 4 سیمخانه در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 18 که از حساب برنامه بنیاد مبلغ‌گذاری اجتماعی و همچنین در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 35 که از حساب کسب هزار و در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 31 که از حساب وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان با یک شکوه و شهامت یک بنای زمانوی با طرحی با تمام اشیا و تجهیزات برای خوانندگان مورد استفاده قرار داده شد. طبق اطلاع مسئولین نزدیک به 60% کارهای به نقشه گرفته شده جشنی به استقبال 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه عبدالرحمن جامی به انجام رسانیده شده. در دیگر انشاءات بنیاد شونده کارهای ساختمانی با مرام ادامه دارد. موافق به طلبات و معیار شهرسازی در بنیاد انشاءات جشنی در ناحیه عبدالرحمن جامی صحن و اطراف بنا و انشاءات بنیاد شونده توسط شینانیدن نهالان سایه افکن و آرایشی، میسزارکنی و چراغانکنی و نصب صحبتکده ها سبز و خرم گردانیده شده برای استراحت و فراغت ساکنان و مهمانان مساعد گردانیده می شود. اسماعیل صاحب نظریان، موسی نور محمد، ناحیه عبدالرحمن جامی، اخبار. با پیشواز جشن 35 سالگی استقلال دولتی در شهر خوجند انشاءات تعیناتی گوناگون از جمله فرهنگی، تندرستی، ورزشی، بناهای بلندآشیانه استقامتی و مرکزهای سودای و خدمترسانی بنیاد می‌گردد. گزارش در این خصوص. нақшаҳои мукаммали созандагӣ дар шаҳри хуҷанд ки барои 5 сол таҳия ва давоми 3 сол ин ҷониб дар асоси нақшаи генералӣ мавриди истифода қарор дорад, асосан бунёди биноҳои баландошионии истиқоматӣ, коргоҳу корхонаи нави истеҳсолӣ, мактабу кӯдакистонҳои замонавӣ, майдону толорҳои барҳавои варзишӣ, дармонгоҳҳои муҷаҳҳаз бо дастгоҳу таҷҳизоти ташхису табобат, марказҳои хизматрасонӣ ва савдо, таъмиру навсозии роҳҳои мошингардро дар бар гирифта марҳила ба марҳила амалӣ карда мешаванд. бунёд, таъмиру навсозии 950 иншооти соҳаҳои мухталиф ки то ҷашни 35 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба нақша гирифта шудааст, то ин муддат дар 675 иншоот корҳо анҷом ёфтааст. танҳо дар соли 2024 бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд 269 иншоот мавриди истифодабарӣ қарор дода шудааст ки аз ин 54 корхонаи саноатӣ, 18 иншоот дар соҳаи тандурустӣ, дар соҳаи маориф 6 иншоот, фарҳангию варзишӣ 16 иншоот ва 116 маркази савдои хизматрасонӣ бунёд ва навсозӣ карда шудаанд. фазои сулҳу субот, беҳтар шудани имкониятҳо ҷиҳати ҷалби сармоя, рушди соҳаи соҳибкорӣ дар хиёбонҳои марказии шаҳри хуҷанд аз рӯи лоиҳаи замонавӣ бо тарҳи меъмории муосир биноҳои баландошионии истиқоматӣ қомат меафрозанд ки аз ҷониби ширкатҳои сохтмонӣ Тоҷсохтмон, Элитсохтмон, Анас ва Кабирсохтмон дигар ширкатҳо бунёд шуда истоданд ки дар ошёнаҳои аввали биноҳо таваққуфгоҳи нақлиёт, маркази хизматрасонӣ ва ошёнаҳои болоӣ барои зисту зиндагии аҳолӣ шароити созгор фароҳам оварда мешавад. аввалин бинои 22 ошёнаи истиқоматӣ Тавҳид дар кӯчаи Фирдавсӣ бо тарҳи меъмории замонавӣ аз ҷониби ширкати бинокории Тоҷсохтмон сохта мешавад ки як қисмати он маркази савдои хизматрасонӣ ва меҳмонхона барои қабули меҳмонон ва қисмати дигар манзилҳои истиқоматӣ ҷойгир карда мешаванд ки ба ин мавзеи маркази шаҳр зебоӣ хоса мебахшад. дар маҳаллии Сердарё бошад, бинои истиқоматӣ 20 ошёна аз ҷониби ширкати бунёд як идома дошта, дар ин ҷо 40 нафар бинокорон аз ҳисоби сокинони маҳаллӣ бо кори доимӣ таъминанд. бинои мо 20 ошёна иборат аст, 18 ошёна хонаҳои истиқоматӣ ва 2 этаж пентхаус. дар ошёнаи поён истгоҳи нақлиёт барои мошинҳои сабукрав
ва дар ошёнаҳои аввал ошёнаҳои дуюм маркази хизматрасонӣ пешбинӣ карда шудааст. Бахшида ба 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон омода шуда истодааст. бо назардошти талаботи афзояндаи аҳолӣ бо манзили зист дар маҳаллаҳо, шафати роҳҳои марказӣ, хиёбону кӯчаҳо асосан биноҳои 10 то 22 ошёна сохта мешаванд ва бинокорони ватанӣ дар сохтани чунин биноҳои баланду замонавӣ малакию таҷрибаи баланд доранд. аз ин лиҳоз дар ҳар хиёбону маҳалла сохтмони чунин биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ аз ҷониби ширкатҳои ватанӣ идома дорад, ки оянда бо мавриди истифода қарор додан симои шаҳр зебои назарабо мегардад. биное ки мо сохта истодаем дар шаҳри хуҷанд хиёбони исмоили сомонӣ маҳаллии суғдиён ҷойгир аст. аз 13 ошона иборат мебошад ва 280 хонаи истиқоматӣ ҷойгир карда мешавад. бо талаботи замонавӣ сохта шуда истодааст. 40 нафар коргарон машғули кор мебошанд. соли равон дар шаҳри хуҷанд 25 бинои истиқоматӣ мавриди истифода қарор дода шудааст, ки боз корҳо ҷиҳати бунёди дигар биноҳо идома дорад. ба таъкиди масъулин дар вақти бунёди биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ таваҷҷӯҳи асосӣ ба сифати корҳо равона гардида, ҳар амали сохтмонӣ дар асоси лоиҳа иҷро ва тамоми намуди масолиҳи сохтмонӣ пеш аз истифода мавриди ташхис қарор гирифта, назорат дар самти сифат доимӣ аст. дар шаҳри хуҷанд баробари бунёди биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ ҷиҳати истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаҳои мухталиф боз бунёд, таъмиру навсозӣ 275 иншооти дигар анҷом дода мешавад ва ҳамаи ин тадбирҳо маҳз иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри ободу зебо намудани шаҳр, фароҳам овардани шароити беҳтари кору зиндагӣ ва баланд бардоштани сатҳи иқтисодию зиндагии сокинон мебошад. Маҳмуд Аҳмадзода, Дилшод Юсуфӣ, шаҳри Хуҷанд, Ахбор. рушди соҳаи кишоварзӣ хоса баланд бардоштани ҳосилнокии заминҳои пахта зари таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. кишоварзони мамлакат дар мавсими шудгор ва кишт аз тракторҳои тасмачарх истифода мекунанд, ки ин тадбир барои баланд бардоштани ҳосилнокии заминҳои киштшаванда махсусан пахта аҳамияти калон дорад. гузориш дар ин хусус. корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии тоҷик-агролизинг дар партави дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти олии ҳукумати кишвар оид ба шудгори босифати заминҳои пахта ва дигар зироати техникӣ на камтар аз 40 сантиметр барои кишти пахта ва на кам аз 35 сантиметр дар дигар киштҳо миқдори зарурии тракторҳои тасмачархи дорои 100, 130, 140 ва 230 қувваи аспро ҷиҳати баланд бардоштани ҳосилнокии пахта тибқи қоидаҳои агротехникӣ гузарондани шудгору кишт аз ҷумҳуриҳои Беларус, Чин ва Федератсияи Русия ворид намуда пешкаши хоҷагиҳои деҳқонӣ вилоятҳои Хатлон, Суғд ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ гардонидааст. солиёни зиёд ки заминҳо бо тракторҳои каммиқтидор шудгор карда мешуд, қабати поёнии хок сахт гардида, решаи пахтаки он то 1 метр бояд нашъунамо ёбад, ғизои заруриро аз қабати замин гирифта натавониста, ҳангоми шона бастану гул кардан, бинобар нарасидани ғизои зарурии шонаҳо рехта, боиси суст гардидани нашъунамо мегардид. натиҷаи имсола ва солҳои гузашта собит намуд, ки маҳз тибқи қоидаҳои агротехникӣ дар умқи 35-40 сантиметр шудгор накардани замин ба камҳосилии пахта сабаб гардидааст. бино ба таъкиди мутахассисон, солҳои қабл ҳарорати ҳаво аз 40 дараҷа ҳам боло буд, вале пахтакорон аз ҳар гектар то 40 сентнерӣ ҳосил ба даст меоварданд. зеро онҳо дар мавсими шудгори зимистона заминро тавассути тракторҳои тасмачарх дар умқи 35-40 сантиметр шудгор карда бо нирӯҳои минералӣ ва пории табиӣ таъмин намуда заминаи мусоидро барои кишти пахта омода мекарданд. имрӯзҳо дар хоҷагии тухмипарварии кӯлоби ноҳияи Вахш шудгори заминҳои пахта бо маром идома дорад. таҷрибаи чанд соли ахир собит намудааст, ки шудгори заминҳои пахта тавассути тракторҳои тасмачарх ҳосилнокиро баланд бардошта ба буҷаи деҳқонон фоидаи хуби молиявӣ мерасонад. тибқи таҳлилҳои мутахассисон, хоҷагиҳои пахтакоре ки тавассути тракторҳои тасмачарх заминро шудгор карданд, ҳосилнокӣ аз ҳар гектар нисбат ба солҳои гузашта то 15-20 сентнерӣ боло бардошта шуда, имрӯзҳо деҳқононро барои шудгор хоса заминҳои пахта бештар ҳавасманд намудааст. тракторҳои тасмачарх новбаста аз шароити иқлим дар дилхоҳ боду ҳаво заминҳоро шудгори босифат менамоянд. шудгори зимистонӣ яке аз муҳимтарин корҳои агротехникӣ маҳсуб ёфта аксар вақт
پس از سردی‌های اول گذرانده می‌شود و زمین را به موسم آینده و کشت بهاری تیار نموده نمناکی زمین را بهتر می‌کند و تا موسم کشت بهاری قبط‌های پایانی خاک با ماده‌های ارگانیکی تأمین کرده می‌شوند. طبق توصیه متخصصان شدگار زمستانی توسط تراکتورهای تسمه‌چرخ باید تا حد امکان در چخوری 40-45 سانتی متر گذرانده شود. شدگار زمستانی اگر از یک طرف در بالای قبط کشت برابر تقسیم کردن ماده‌های ارگانیکی را با وجود آورند، از سوی دیگر برای زیر خاک ماندن باقی مانده‌های رستنی‌ها و علف‌های بیگانه اینچنین تامین نمودن قبط پایانی خاک با ماده‌های غذایی مساعدت می‌نماید. دوره شدگار تیرماهی و زمستانی برای این کار دوره بهترین محسوب می‌یابد، زیرا هرچند بعد از باران‌های تیرماهی زمین به قدر ضروری نمناک گردد هم در دوره زمستانی می‌تواند نمناکی را در چخوری زمینی کشتشونده بیشتر تامین نماید. حالا که برف آب نشده است و زمین لای نشده است، زمین را جفت کردن با منفعت است. برای این برف‌های کوچکی که ما می‌بینیم در قبط همین 35-40 سانتی متر جوگری می‌شود، نمی خاک را نگاه می‌دارد. آخر مارت اول ماه اپریل در وقتی که ما کشت می‌گذاریم زمین نم دارد. خصوصا زراعت اساسی ما پخته است، پخته به آب سبزیش می‌سبزد. وقتی که پخته به آب سبزیش سبزیده برآمد تا اول تا 10 ایون 15 ایون آب مانده شرط نیست. به همین خاطر متخصصان کوشش می‌نمایند که توسط تراکتورهای تسمه‌چرخ پر اقتدار شدگار زمین را در دوره زمستان که زمین یخ بسته است انجام دهند. شدگار زمین در زمستان اینچنین میکروارگانیسم‌های ضررآور و زنبورهای خاک را در فصل سرما نیست کرده، در نتیجه با کشتزارها خطر بیماری‌های گوناگون کمتر تهدید می‌کند. همچنین در صورت درست گذراندن شدگار زمستانی خواجگیداران امکان پیدا می‌کنند که در موسم کشت و کار بهاری کشت پخته و دیگر زراعت را تیزتر شروع نمایند. راهبریت تاجیک اگرالیزینگ جهت تامین نمودن خواجگی‌های پخته‌کار کشور با تکنیک و ماشین آلات معاصر بسیار ساحه در نزد خود مقصد گذاشته است که من بعد نیز واردات تکنیک و تجهیزات معاصر از جمله تراکتورهای تسمه‌چرخ و تخم پوشک‌های زیر پلیونکگی را ادامه داده طلبات خواجگی‌های پخته‌کار را با تکنیک و ماشین آلات ساحوی تامین و در بلند برداشتن حاصلناکی زمین‌های پخته و دیگر زراعت از بین بردن کارهای دستی سهم گذار باشد. کارخانه آماده است که تراکتورهای تسمه‌چرخ و تخم پوشک‌های زیر پلیونکگی را به طریق اجاره مالیوی با شرایط‌های مفید در اختیار خواجگی‌های پخته‌کار قرار دهد. کشاورزان ناحیه رشت امسال در پی عملی نمودن تدبیرهای اگرotexنیکی و رعایت همه‌جانبه آن حاصل فراوان به دست آوردند. از حاصل امسال دهقانان به قدر ضروری تخم کارتوشکا برای سال آینده ذخیره کرده بیشتری محصولات را به بازارها برآوردند. گزارش از ناحیه رشت. دهقانان ناحیه رشت سال جاری در همه شکل‌های خواجگی‌داری از میدان 3507 هکتار کارتوشکازار بیش از 65000 تن محصولات استحصال کرده. از این حساب در انبارهای محصولات نگهداری قریب 13000 تن تخم خوشصفت کارتوشکا ذخیره کردند تا سال آینده میدان کشت و استحصال محصولات را باز هم بیشتر نمایند. سال جاری با مساعد آمدن باد و هوا باغداران جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه رشت از مساحت 4775 هکتار باغ حاصل فراوان میوه جمع‌آوری کردند. اگر سال گذشته همگی 35000 تن میوه استحصال شده باشد، پس این رقم در سال جاری زیاده از 43000 تن را تشکیل می‌دهد. تغییریابی اقلیم و دیگر عامل‌ها دهقانان را وادار می‌سازد تا از راه و اصولهای پیشرفته ساحه کشاورزی استفاده نموده بیشتر میدان کشت و استحصال محصولات را بر راه مانند. این است که اهل زحمت خواجگی دهقانی کوساری عجم میدان باغ را از حساب نوهای نوی میوه‌های خوشصفت زیاد کرده برای نگاه داشتن محصولات سردخانه زمانوی در همکاری با شریکان رشد بنیاد کردند. ساحه باغداری حاصل خوب بود. موافق دستور سفارش جناب عالی باید که برای نگهداری میوه انبارخانه ها سردخانه ها ساخته شود. ما از همین اقدام الهام گرفتیم و یک سردخانه بنیاد کردیم. این سال اول است که ما حاصلمون رو نگهداری داریم
бино аз ду камера ё ду ҳуҷра иборат аст. ҳуҷраи аввал ҷойи нигоҳдорӣ себунок ва ҳуҷраи дуюм ҷойи нигоҳдории сабзавот. Масалан барои нигоҳдории мева дар анборхона ё сардхона зарурат ба он аст ки дар ҳарорати плюс 1 то 2 градус ҳавои дохилӣ бояд бино бошад. намнокӣ набояд аз 75-80% зиёд бошад. дар ҳолати зиёд шудани намнокӣ имконияти сарзадани пӯсиш дар анборхона ва ё сардхона шуданаш мумкин аст. барои ҳамин нозукиё дорад ки аллакай деҳқонони таҷрибадор ин чиза масалан медонанд. барои ҳамин мо имкон дорем ки солҳои пешин меваи ҳосила тира мо мефурӯхтем аз сабаби набудани ҷойи нигоҳдори мева. хушбахтона имсол мо имкон дорад ки то моҳи май июнам дар ҳамин сардхона меваи худмона нигоҳ дошта бошем. сарвари хоҷагӣ бо мақсади эҳьё намудани соҳаи тухмипарварӣ дар минтақаи рашт аввалин маҳзани парвариш ва нигаҳдории садҳо намуди тухми зироатҳои кишоварзиро ташкил намуданд то давра ба давра истеҳсоли он зиёд карда шавад. аслан афзоиши бештари истеҳсоли маҳсулот аз қабили картошка, мева, ғалла асосан ба сектори хусусӣ рост меояд, зеро аҳли заҳмати хоҷагиҳо аз заминҳои дар ихтиёрашон буда самаранок истифода бурда ҳосили фаровон истеҳсол мекунанд. аз ҷумла аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии наимӣ соли ҷорӣ ҳосили фаровони мева ва картошка истеҳсол карда бештари маҳсулот дар сардхона нигоҳ дошта мешавад. имрӯз дар хоҷагии мо захираи картошка ва мева бисёр хуб фароҳ монда шудааст ва дар ду сардхонаи мо қариб 80 тонн мева захира карда истодаем ва мевае ки имрӯз шумо дидаистед дар сардхонаи мо аст ин барои аз моҳи март то апрел пешбинӣ шудааст, чунки ин мева маззаву лаззаташ хуб аст, камтар камоб аст. ин то моҳи мая мо ина захира мекунем. картошкаи мо ин картошкаи якум репродуксия аст, чунки сол якум элита буд, ин сол якум репродуксия. мо зиёда аз 30 тонн картошкаи тухми ҳозир захира намудем ва боварӣ дорем ки дар боҳорӣ дар амнияти озуқаворӣ саҳмгузор бошем. соли ҷорӣ аҳли заҳмати хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳоти қалъаи сурх нисбат ба соли гузашта майдони кишти зироатҳоро зиёд карда аз ин ҳисоб ҳосили фаровони маҳсулоти кишоварзӣ истеҳсол карданд. ҳаҷми маҳсулоти 12 анборҳои амалкунанда аз 30 то 100 тоннаро ташкил намуда бештари маҳсулоти хоҷагиҳо вобаста ба талаботи бозор ба фурӯш бароварда мешавад. ҳамин тариқ дар ҳудуди ноҳияи рашт аз ҳисоби барномаҳои ҳукумати ҷумҳурӣ бунёди як қатор сархона ва корхонаҳои коркарди маҳсулоти кишоварзӣ ҷараён дошта иншоот дар муҳлати пешбинишуда ба истифода дода мешавад. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи рашт. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоъоти ахбор ба анҷом мерасад. хайр, саломат бошед.